тамошобинони азиз, дар моҳи шарифи рамазон баъд аз рӯзакушоӣ мехоҳӣ ягон ширинии бамаза бихӯрӣ. Марҳамат, ма шумода бо дили пур анами хоҳарак ма аз сидқи дил тавсия метиҳам бовар кунен. Ира бинен ма беҳад блинни роллиёи ҳамин духтара нағз мебинам. Духтаро ба трайфлошда гап нестай бовар кунен. Ма шумодаку гарантия метиҳам ки як бор заказ кунен клиенти ҳамешагии ҳамин духтар мешавен. ҳам ида раҳмат мегӯем барои тайёр карданаш, ҳам мадаки шумода мисол тавсия додам ҳамин духтараки хушрӯра. Ира бинен охӯи ҳам қавазбинай бо пурпури мевагия и чи клиент чи блогер мисол на танҳо рекламадай хеле равон мекунад. страничкаш бидроен отзывҳоша бинен ҳамаи клиентора ба як чашм нигоҳ мекунад. гуфти гапҳо ҳамада як хела хушрӯ карда аз таҳти дил соз карда равон мекунад. чӣ хеле гуфтам духтаро гарантияш качи ҳафтум бурай ҳаштум бурай ма заказ кардистам аям духтарак. ина трайфлошам бинен чи хавазбинакай қа хушрӯи астае ки як бор кушо бачаам иҷа кӯдакои ма оз тайёр истодиян ки кайма шумода нишон метам баъд ё мехӯран. хулоса трайфл заказ кардам ай духтараки хушрӯ. ана блинни ролл ма беҳад нағз мебинам. хуштоманам ҳамин чиза бисёр нағз мебинам. шоколадош оригиналай, мевош свежи пуррай, кремуш бовар кунен қабамазае ки даҳанда об мешава. баъд сан себастьян духтаро ман страничкашда дидам заказ кардам бовар кунен. ира бинен аҷоибот мепаза. иша нав якум бор заказ кардистам. пахлавошам якум бор заказ кардистам. пахлавоша бинен пурри анамхем чормағзай бинен чихе хушрӯй худаш маълума яна муд буш ба маза омадастай бовар кунен да духтаро чӣ хеле гуфтум. и духтарак ҳам аз таҳти дил мепаза ҳам хуб ба мазаи хушрӯ ҳам беҳад тозакорай бо дили пур ма шумода ҳами хоҳарак ма тавсия метиҳам ҳатман дархост кунен. ва ира бинен охи духтаро қоида вияй корош бовар кунен. шоколадча бинен чихе хушрӯай. мана марҳамат заказ кунен. нархҳои беҳтаринай. доставкаш тезай даррав доставкатон мекунанд. духтаро ина трайфлша диден дурунуш пурри мевагиай беҳад бамазза беҳад хушрӯ тайёр мекунад. ай таҳти дил корша нағз мебина. офаринаш ҳами духтара бовар кунен як бор агар ҳами заказ карден ку клиенти ҳамешагиш мешавен. қа хушрӯай корош аҷоибот. шоколадча бинен ира да сан себастьян мисол мекунӣ баъд мехӯрӣ ба мазак. клубникошам свежи. пахлаваша чашидум духтаро бовар кунен хамируш резонаки ба маза даҳанда об мешава дарунуш пурри намхели чормағзай. и тавсияра ма шумода моҳи шарифи рамазон да додастам духтаро бовар кунед аз сидқи дил барое ки пухтупазашда гап нести духтарака бори якум нест бори намедонам шашум ҳафтум бор шуд мо заказ мекунем. чизе ки мепаза ҳамаш ба мазай. баъд қариб ҳар рӯз пухтупаз дора ҳамин духтарак. ҳар рӯз мебини меренга пухтагай мебини мисол трайфлу роллу блинни роллу ю дигар чизо пухтагай. бидроен страничкаш дастгирӣ куненша як борак ягон чиша заказ кунен ку духтаро раҳмат мегенша бовар кунен ҳанарошда гап нест коруш беҳад тозаи хушрӯвай.